бо гузашти беш аз 3 моҳ табибон аз беҳбудии вазъи саломатии Мадина Маҳмадҷонова хабар медиҳанд. ин зани 32-сола рӯзи 26 август дар пай як муноқишаи оилавӣ латукуб шуда дар ҳолати беҳушӣ ба табибони беморхонаи қарияи боло дастрас шудааст. табибони ин беморхона гуфтанд, ӯ пурра аз ҳолати кома ё беҳушӣ набаромадааст, вале дар ҳоли баромадан аз чунин вазъ буда пешравиҳое ба назар мерасад. ҳолати бемор хеле хуб гашт. новобаста аз оне ки бемор гап намезанад, дар ҳолати апаликӣ вегетативи статуси вегетативӣ қарор дорад. чашмонашро мекушояд, гапро мефаҳмад, супоришҳоро иҷро накунадам. чунин дигаргуниҳо ба қавли ин табиб умедҳоро барои беҳтар шудани саломатии Мадина бештар кардааст. вале ӯ таъкид намуд ки феълан пешгӯӣ кардан наметавонад ки бемор кай ба гап задан ё ҳаракат кардан медарояд. чун ин беморон ҳатман баъди статуси вегетативӣ аз ин раҳо меёбанд ва барои аз ин ҳолати раҳо ёфтан барои ин як вақти муайян дартор. барои баъзе беморон 1 моҳ, барои баъзе беморон 3 моҳ, барои баъзе беморон 6 моҳ ва зиёда аз он. суҳбати табибон аз беҳбудӣ дар вазъи саломатии Мадина дар ҳолест ки баъзе наздиконаш бар ин чандон бовар надоранд. ман намедонам. ман нашунидам ки вазъи духтарам беҳтар шуда бошад. ба ман чунин маълумот нарасидааст. фикр мекунам ки агар аҳволаш хуб мешуд ба ман инро мерасонданд. зеро ман ҳафтаи 2-3 маротиба аз нафарони боваринокам аз аҳволаш бохабар мешавам ва онҳо бевосита аз модари Мадина мепурсанд. рӯзи 13 декабр дар қарияи боло ба мо иҷозат надоданд то бубинем Мадина дар чӣ ҳол қарор дорад. дар ин беморхона таъкид карданд ки модари ӯ намехоҳад акси духтараш расонаӣ шавад. дар робита ба қазияи Мадина мақомот Азиза Давлатоваро ҳамроҳи шавҳараш Парвиз Давлатов боздошт намуд. нисбати Азиза барои сӯйқасд ба куштор ва нисбати ҳамсараш аз рӯи моддаи азобу уқубати кодекси ҷиноӣ парванда боз шудааст. мурофиаҳои додгоҳии гумонбарон дар додгоҳи олии Тоҷикистон ҷараён дорад. рӯзи 14 декабр дар додгоҳи олӣ ба Радиои Озодӣ аз шарҳи ҷузъиёти парванда худдорӣ карда, танҳо таъкид карданд ки рӯзҳои наздик ҳукм эълон хоҳад шуд. беэътиноӣ ба парвандаи Мадина дар ҷомеа сару садои зиёд барангехт. танҳо баъд аз баҳс ва муроҷиати фаъолон дар шабакаҳои иҷтимоӣ, мақомот ба қазияи зоҳиран қасосгирии ҳамсар аз маъшуқаи шавҳар таваҷҷӯҳ карданд.